Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. дар намури имрӯза ҳастем мошини Opel Hatchback Caravan ва бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонамо лайкҳоро бомонед ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар намурҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро аз ҳар як шумо хоҳиш менем ки дар канал подписатсия кинед, дар видеонамо лайкҳоро бонед ва дар комментариya мошинаи мехозед ки тона номуша бинависед. мо ҳамон мошинаҳоро навороша бисёртар мекунем. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ ва бардоро ҳатман лайкҳоро дариқ надоре лайкҳоро бимонед. ҳатман дар комментариya бинависед ки кадом мошинбозори кадом шаҳр ноҳияро барем сиёмка кунем. ҳатман дар комментариya бинависед ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошинаи фурӯшии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Hatchback қарор дорад. соли бариш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзи шӯриш бензин газ. коробка, передачаш, механикаи ва дар инҷо сабиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. ҳолати мошин 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 37500 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонамо лайкҳоро бонед ва дар комментариya ҳатман фикротона бинависед. барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати дороҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад. самиюван барои онҳое ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд. M+ Epimedium гардиши хунро хуб намуда барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад. малҳами пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш. кремфрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. равғани хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон амалӣ мешавад. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Hatchback қарор дорад. соли бариш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзи шӯриш бензин. коробка, передачаш, механикаи ва дар инҷо сабиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бензини холӣ кор мекунад. ягон бор газа дидагӣ нест. харидори аниқ боша муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 47000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонамо лайкҳоро бонед, видеоро поделитсия кинед дар имо, WhatsApp ва дигар сайтҳо. кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои комментариya будагӣ дар WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар намурҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. саломат ва зинда бошед. бардоро дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. ҳамон лайкҳоро як бор дига хабар бигиред. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Caravan қарор дорад. соли бариш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзи шӯриш бензин газ. коробка, передачаш, механикаи ва дар инҷо сабиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. балоно нав, аккумулятор нав, мошин тоза, фарон нав, ҳаматарафа 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонамо лайкҳоро бонед, видеоро поделитсия кинед дар имо, WhatsApp ва дигар сайтҳо. бардоро кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошед дар рақамҳои комментариya будагӣ дар WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар намурҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Hatchback қарор дорад. соли бариш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзи шӯриш бензин газ. коробка, передачаш, механикаи ва дар инҷо сабиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
کم کم расход дора. گاز بنزین کار میکنه. موتورش 4 балон нав конкретно خریدار бошад занг бизананд савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 38000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед ва ҳатман дар комментария мошини мехостед ки тона номаша бинависед.